бетаваҷҷӯҳӣ ба қоидаҳои ҳаракат дар роҳ, аз ҷумла бо суръати баланд идора кардани воситаи нақлиёт ҳар лаҳза метавонад иштирокчиёни ҳаракатро ба ҳодисаҳои нохуш рӯбарӯ созад. чунончи санаи 31 август тахминан соати 18:20 ронандаи автомошинаи тамғои Toyota Camry аломати қайди давлатиаш 1994 ОQ02 Аҳроров Аюбҷон Аброрович соли таваллудаш 1994 истиқоматкунандаи шаҳри Саравшан ҳангоми ҳаракат дар километри 291 роҳи мошингарди Душанбе Хуҷанд-Чаноқ ҳудуди ҷамоати деҳоти Ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз сабаби аз меъёри муқаррарӣ баланд будани суръати ҳаракат бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста пиёдагард марди соли таваллудаш 1997 сокини ҷамоати деҳоти Унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро ки аз тарафи рост ба тарафи чап роҳро убур мекард пахш намудааст. пиёдагард дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад.